алейкум мардуми ғариб, аку хароб. Намо ба фирмаи ҳоҷиакам ҳоҷи маъруф омадем, мақсад граница рӯзи 22 омада будем, ина 23 буромадем. Мақсад валлоҳу алам дар граница тайги 300-400 мошин хова жда дорам. Мақсад визов шид, ҷанг шид, эълон шид, чӣ шид. Мақсад ҳама русскиҳо ҳамуҷан ҳама жда дорам пешаймо иштирокӣ бидан. Мақсад ҳазор раҳмат ба акаи Маъруфҷон. Мақсад тошто мо рафтем, азоб накашидем, ждат накардем. Мақсад уҷа бидан бародарое ки масалан пасрени тоҷико ҳамашон ҳамҷа жда кардем, пешаймо рафта будан, иштирокӣ бидан. Мо рафтем, ждат накардем. Масалан акаи Маъруф свияз карди. Мақсад буромадем сразу ина мақсад муддати чанд соат бугем, 24 соат ҳам нашида мо ина бо буромадем. алҳамдулилло бо рафтасем, иншааллоҳ соҳ саломат бирасем. бо видео мекунем. Мақсад комфортни мошин, мақсад ҳама мошинош беҳтарин. бо чему хулосига мақсад ҳазор раҳмат акаи ҳоҷи Маъруф, ҳазорон раҳмат. Мақсад салом алейкум дӯстони азиз. касе ки дар шаҳри Москва мехоҳад ки граница перескат кунад, марҳамат ба инами рақамҳо занг занед. ҳатман шуморо ба хоси Аллоҳи меҳрубон соҳ саломат бурда меоранд ширкати ТЖК Транс.